салому алейкум дӯстони азиз, шабакаи ҷадид про аст. тӯли чанд дақиқаи бо шумо. дар видеои навбатӣ чӣ гуна гузоштани значоки подписатсия ва лайкро дар видео нишон медиҳем. барои ин медароем ба YouTube, дар ҷойи поиск менависем подписатсия на зеленом фоне. аз видеоҳои пешниҳодшуда ба худ маҳқулро скачат мекунем. баъди скачат кардан ба программаи KineMaster даромада нови проект пахш мекунем 16:9. ва аз папкаи мултимедиа дилхоҳ видеоро барои худ интихоб мекунем. баъдан слой пахш мекунем ва аз мултимедиа видеое ки аз YouTube скачат карда будем интихоб мекунем. дар ин видеое ки мо скачат кардем якчанд намуди подписатсия ҳаст. барои ин ба мо маҳқулро монда дигарашро нест мекунем, яъне ки мебурем. дар болои слои дуюмамон як маротиба пахш карда барои нест кардани ана ҳамин ранги сабз аз настройкаи световой ключ истифода бурда онро фаъол мекунем. ва чӣ хеле ки мебинед аллакай ранги сабз нест шуд. дар болои слои дуюм пахш карда мо метавонем ки размерашро калон ва ё хурд кунем ва дар ҳар ҷои экран метавонем ки гузорем. баъди ҷогузорӣ мебинем ки ҳамаи ин чӣ хел намоён мешавад. ва ҳамин тавр метавонем дар видеои худ дигар намуди подписатсияро гузорем. дӯстони азиз, видеои мо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. миннатдории худро ба он нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд баён мекунам. ва агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канали мо обуна шавед. боқӣ дар паноҳи худо.